салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мегӯяд. оғоз мекунем. дар дивизиони аввали чемпионати футболии мамлакати Чили аҷибтарин истиқболгирии голро сабт карданд ки ҳоло машҳуртарин сабки истиқболгирии гол унвон гирифтааст. на сабки Роналду, на аз Погба ва на болои сар бардоштани пойафзол аз ҷониби Неймар ҳеҷ кадоме ба ин навъи истиқболгирӣ баробар нахоҳад буд. дар бозии дастаҳои Депортес Магалянес ва Артуро Фернандес Виал футболбози дастаи Депортес Мигел Арельяна дар дақиқаи 87 ба задани гол даст ёфт ва зуд ҷониби нақбе ки дар канори майдон буд давид ва ҳамагон гумон карданд ки футболбоз дохили нақб мешавад, вале ӯ худро дохили қутии партоб дароварду як 10 сония аз он ҷо набаромад. ҳамин голи задаи футболбоз боис шуд то даста дар ин дидор бо ҳисоби 2-1 ғалаба намояд. агар ин футболбоз дар қатори Роналдо, Месси дигарҳо ситора мебуду ҳамин корро мекард, баъзе футболбозонро аз дохили қутиҳои партов меёфтем. барои аз дастаи Барселона нарафтани Месси танҳо мухлисони бошгоҳи каталонӣ талош намекунанд. ҳатто бозингарон ва мураббиҳои дастаҳои дигар намехоҳанд ки аргентинӣ аз Барселона биравад. масалан, агар ман дар ҳосилот бозӣ кунаму кадом як бозигари зури дигар дар ҳулбуки восе, ман мехоҳам ки он футболбоз аз ҳосилот биравад то ман ғалаба кунам. аммо дар Испания дар ин мавзӯъ муносибатҳо тамоман дигар аст. Диего Симеоне сармураббии дастаи Атлетико Мадрид гуфтааст ки мо ҳамагон бояд талош кунем то Месси дар Барселона боқӣ бимонад. ҳамчунин ӯ қайд кардааст ки Ла Лига бояд Мессиро аз даст надиҳад. ин яке аз сабабҳое аст ки футболи Испанияро тамошо мекунанд. мо Роналдуро аллакай аз даст додем. умедворем ки ҳоло аз бозиҳои Месси ҳаловат мебарем. барои Барселона зарур аст ки дар ин маврид корҳоро мустаҳкам ба роҳ монад. дар ин лаҳзаҳои мушкил роҳҳои дар даста боқӣ мондани Мессиро дар дараҷаи аввал мондан лозим аст, гуфтааст Диего Симеоне ба қавли девона. девона ки набоши ҳарифи хатарзостарини худро тарафдорӣ мекунӣ. ман ба ҷои Симеоне мебудам, Месси агар аз Барса намерафт, роҳҳои куштанашро пайдо мекардам. довари рус Владислав Безбородов дирӯз дар саҳифаи иҷтимоии худ навишт ки ҳамсарашро аз хона берун кардааст ва дигар бо ӯ зиндагӣ намекунад. шумо дар ин қазия чӣ назар доред? шояд ҳоло амали доварро як нав ноҷавонмардӣ бихонед, вале ӯ дар ин қазия ҳақ аст. медонед барои чӣ? ҳамсари Владислав бо исми Ирина ки ҳоли ҳозир 53 сола ва соҳиби фарзанд аст, дар яке аз минтақаҳои шаҳри Санкт Петербург ба хонаи ҳамсоя ва собиқ ҳамсари сарояндаи машҳур Стас Пьеха ворид шуда писари 7-солаи сарояндаро мавриди латукуб ва шиканҷа қарор доду ӯро дохили ҳавзи шиноварӣ партов. собиқ ҳамсари сароянда ба мақомоти полис шикоят бурдааст ва дар аризаи шикоятиаш навиштааст ки Ирина писари маро зад ки дар натиҷа сари писарак ба замин бархӯрд ва бо ташхиси духтурон майнаи сари ҷабрдида осеби ҷиддӣ бардошт. дар навори видеоӣ дида мешавад ки чӣ хел ҳамсари довар аз ин амал пушаймон нест ва ба такрори он омода аст. мавзӯи баҳси онҳо маълум нест, вале ҳамин рӯз довар дар саҳифаи иҷтимоияш навишт ки ҳамсарашро аз хона берун кардааст ва барои ӯ дигар чунин зан вуҷуд надорад. ман ин хел одамонро дар майдони футбол тоқат карда наметавонам, дар хона тамоман, навиштааст Владислав Безбородов. агар барои чунин амал занро бояд аз хона берун намоӣ, пас ҳамсоямардҳои мо ҳамагӣ ҳоло безан буданд. Криштиану Роналду дар бораи мушкилтарин лаҳзаи ҳаёташ гап зад. боз шумо мегӯяд барои Роналду аз Реал рафтан ин мушкилтарин замон буд. не, ин барои шумо мушкил буд, аммо барои Роналду баринмарди хоксору заминӣ мушкилии аз ҳама асосии ҳаёт ин дур шудан аз аҳлу оила ва падару модар будааст. ӯ дар як суҳбати хос дар мавриди шахсияташ гуфт ки мушкилтарин лаҳзаи зиндагиам ҳамон вақте буд ки бо аҳлу оилаам хайрухуш мекардам. ин лаҳза ҳеҷ аз хотирам намеравад. онҳо барои ашкҳои худро пинҳон кардан айнаки сиёҳ мемонданд то ман ҳис накунам ки онҳо ғамгинанд, аммо ман аз зери айнак ашкҳои онҳоро медидам ки чӣ хел гирья мекарданд. манам бо ҳамин гуна айнак ба фурудгоҳ рафтам то ашки маро низ онҳо набинанд. ин мушкилтарин лаҳзаи зиндагиам буд, чун ман дар хурдӣ ҳеҷ гоҳ аз назди модарам ва аҳлу оилаам дур набудам. ман ин аврас гирья мекардам, чун онҳо дар Мадейра монданду ман ба Лиссабон рафтам. ҳоло ҳам ёдам меояд гирья мекунам, ҳарчанд одат кардам, гуфтааст Криштиану Роналду. одамон ана ҳамин хел рӯзҳоро дар кӯдакӣ гузаронида одамони бузург шуданд.
саҳифаи расмии бошгоҳи шоҳона дар твиттер молики нави рақами 4 дастаро барои мухлисон муаррифӣ кард. онҳо навиштаанд ки рақами 4 нави мо дар акс Давид Алаба ва президенти Реал Флорентино Перес ҳастанд ва ин маънои онро дорад ки рақами 4 ба собиқ футболбози Бавария Давид Алаба тааллуқ дорад. 16 соли охир бо рақами 4 дар пушти пираҳани худ Серхио Рамос дар майдонҳо медавид. 3 рӯз пеш расонаи иттилоотии Марка навишт ки дар Реал касе ин рақамро хостори соҳиб шудан нест ва ин шояд аз як ҷиҳат эҳтиром нисбати Рамос бошад ки то чанде пеш футболбозони дастаро капитанӣ мекард. Давид Алаба баъдан дар саҳифаи худ навишт ки баъди ба Реал омаданам ба ман рақами 4-ро пешниҳод карданд. Ман он қадар хостор набудам, вале онҳо гуфтанд ки дигар ҳамаи рақамҳо банд аст. Ман ниҳоятан розӣ шудам. Ман медонам ки ин рақам дар ин даста чӣ аҳамияте дорад. Барои бошгоҳ ин ифтихори бузурге аст ки пушти пираҳанат рақами 4 навишта шуда бошад. ин рақам маро рӯҳбаланд мекунад ва баъди Рамос он ҳамчун рамзи пурқувватӣ ва лидериро дорад, навиштааст Давид Алаба. хайр Алабаи муҳтарам, ин рақамро ҳамон гунаи пушти пираҳанат гузор ки мухлисони Реал набуди Рамосро ҳис накунанд, чӣ гунае ки азар рақами 7-ро соҳиб шуд. дар академияи Барселона кӯдаконро на танҳо футбол ёд медиҳанд, ҳамчунин одоб ва тарбия ҳам меомӯзанд. қарори ҷиддии раҳбарияти бошгоҳ барои таълими кӯдакони дастаи Барселона. барои футболбозони навраси Барселона ороиши мӯй ба сабкҳои нав комилан манъ карда шуд. ба иттилои сомонаи АС, бозингарони ҷавони Барселона бояд якчанд қоидаҳои навро риоя кунанд. бино ба иттилои манбаъ, ба футболбозон истифодаи телефонҳои мобилӣ ҳангоми тамрин, дар майдон, утоқи либосибаскунӣ ва ҳангоми бозӣ манъ карда шуд. кӯдакон ҳангоми ворид шудан ба қароргоҳи даста телефонҳои худро ба кормандони даста дода, баъди баромадан аз қароргоҳ телефонҳои худро бозпас мегиранд. инчунин ба футболбозон ороиши мӯйҳои ғайриоддӣ ё рангҳои мӯйҳои худро бо рангҳои хеле равшан манъ карда шуд. ин бозингари 115 миллионаро дар 60 миллион намехаранд ку? гап сари Эден Азар меравад ки дастаи Челси 60 миллион евроро аз ӯ боло гузоштааст. Челси нахост барои бозгашти Эден Азар беш аз 60 миллион евро пардохт кунад. тавре АС хабар медиҳад, Челси Лондон аз Реал дар бораи бозгашти эҳтимолии Эден Азар ки дар Мадрид одатан табобат мегирад ва қариб бозӣ намекунад, дархост кардааст. аммо Реал аз лондониҳо 60 миллион евро хост ки ин маблағ барои Челси дастнорас будааст. интизор меравад ки лондониҳо барои хариди форварди Борусияи Дортмунд Эрлинг Холланд пул харҷ мекунанд. Эден Азар бошад дар мавриди баргашташ ҳеҷ мушкилие надорад ва розигии худро аз минбари баланд ошкоро карда буд. дар мо мегӯянд ку аз ҳама муҳим саломатӣ аст. марди беморро ҳамсараш нигоҳ намекунад. саломатиро эҳтиёт кунед. то дидор, хайр.